дар сатҳи вилояти суғд ба маблағи 20 миллиону 446 ҳазор сомонӣ музди маоши кормандон пардохт нашудааст. маблағи қарзи соҳаи саноат 14 миллиону 330 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. 1 миллиону 517 ҳазор сомонӣ ба соҳаи кишоварзӣ, 3 миллиону 49 ҳазор сомонӣ ба соҳаи обтаъминкунӣ ва пардохт, 1 миллиону 402 ҳазор сомонӣ ба соҳаи нақлиёт, 26,9 ҳазор сомонӣ ба хоҷагӣ манзилию коммуналӣ ва 17,7 ҳазор сомонӣ ба соҳаи сохтмон тааллуқ дорад. яъне ин соҳаҳо дар назди корманди худ қарздор буда музди маош пардохт накардаанд. ин мушкилӣ ҳангоми гузарондани шӯрои вилоятӣ мавриди таҳлил қарор гирифт. қарздори аз музди меҳнат нисбат ба оти 1 январи соли 2020 дар вилоят ба маблағи 4 миллион 849 ҳазор сомонӣ аз ҳисоби соҳаи нақлиёт, обтаъминкунӣ ва пардохт, инчунин аз ҳисоби соҳаи саноат комитети гоки абдурасмони шаҳри Гулистон афзудааст. қарздорӣ дар соҳаи саноат 14 миллион 432 ҳазор сомонӣ, аз ҷумла се ташкилоти муассиса. ин комитети маъдантозкунии абдурасмон 11 миллион 786 ҳазор сомонӣ, ҷамъияти саҳви кушодии комитети фиёзати нодири леъломоди шаҳри Гулистон 128 ва тамохуши шаҳри Исфара 2 миллион 518 ҳазор сомониро дар бар мегирад. зиёда аз нисфи қарзи музди меҳнати ташкилоти муассисаҳо дар вилоят 11 миллион 786 ҳазор сомонӣ ба комитети маъдантозкунии абдурасмон тааллуқ дорад, ки 57,64% қарздории вилоятро дар бар мегирад. муовини раиси вилояти суғд Анвар Яқубӣ аз мушкилоти ҷойдоштаи қарзи маоши кормандон изҳори нигаронӣ намуд. вай таъкид кард, ки ҳарчи зудтар барои кам шудани маблағи қарзи музди маош корбарӣ кард. бояд марҳила ба марҳила маоши қарзи корманд пардохт шавад. яке аз сабабҳои асосии саривақт таъмин нагардидани музди маошро масъулин ба пандемияи коронавирус рабт медиҳанд. зеро соли равон бинобар авҷ ва хуруҷи бемории COVID-19 чанде аз корхонаҳо аз фаъолият боз монд. боиси дар ин соҳа содиршавии қонунварокунҳои зиёд дар корхона, ташкилот ва муассисаҳо гардиш истода ва ба поймол шудани ҳуқуқҳои кормандон оварда расонидааст. аммо санҷишҳо нишон доданд, ки дар баъзе корхонаҳои ташкилотҳо талаботи зикршудаи қонунгузорӣ давалона вайрон карда мешавад. санҷишҳои гузаронидашуда дар ҷамъияти саҳвумии кушодии комитети маъдантозкунии абдурасмони шаҳри Гулистон, тамохуши шаҳри Исфара, идораҳои давлати беҳтиёҷи замин ва обёрии ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон, Ғафуров, Зафаробод, Маччо ва Ҷабборусур нишон дод, ки кормандон музди меҳнаташонро зиёда аз 5 сол ва зиёда саривақт намегиранд. кишоварзӣ низ пеши кормандони соҳа қарздор мебошанд. сабаби асосии онро масъулин аз дуруст ба роҳ монда нашудани ҳамкорӣ бо ассотсиатсияи истифодабарандагони оби вилояти суғд медонанд. роҳбарони сохторҳои обтаъминкунӣ низ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ба саҳланкорӣ роҳ медиҳанд. ин боиси то рафт зиёд шудани қарзи музди меҳнат мешавад. масалан, корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд Обулканал дар шаҳри Хуҷанд 2 миллиону 553 ҳазор сомонӣ қарздор аст. дар соҳаи кишоварзӣ чиқили қайд кардем 1 миллиону 517 ҳазор сомонӣ. ин аз он ҷумла дар корхонаҳои агентии беҳтиёҷи замини обёрии назди кунии ҷумҳурии Tojikiston дар шаҳри ноҳияи Ашт 500, Бобоҷон Ғафуров 81, Зафаробод 450, Маччо 100, Ҷабборусув 386 ҳазор сомониро дар бар мегирад. сабаби умилҳои саривақт ва пурра пардохт накардани музди меҳнатии соҳаи кишоварзӣ, яъне идораҳои давлати беҳтиёҷи замин ва обёрии шаҳру ноҳияҳо аз набудани механизми дурусти ситонидани маблағи обрасонӣ, ҳамчунин таҷдиди хоҷагиҳо ба хоҷагиҳои инфиродӣ буда аз тарафи истифодабарандагони об маблағи ҳаққи хизматрасониро ба идораҳои давлати беҳтиёҷи замин ва обёрӣ саривақт пардохт намекунанд. Анвар Яқубӣ муовини раиси вилояти суғд дар ташвиш аст, ки чаро масъулини корхонаҳои қарздор дар шӯро иштирок надоранд ва масъулият ҳис намекунанд. ин ҳолат муаммоеро мемонад ва равшанӣ мехоҳад. идораи оби вилоят сол ба сол қайд кам кредитону ҳолиам ба 1 миллион мондагӣ ҳозир вақти гунӯшини маблағ пахта шудагӣ ҳозир ахоҷиҳо гифти содаи маошу пӯшонад аст. ҳама шаҳру ноҳияҳонда ҳаст, Аштанда ҳаст 500 ҳазор, Бобоҷон Ғафурованда 81 ҳазор, ҳар сол мемонад масъули муқтор 81 ҳазоротон. Зафарободанда 500 ҳазор, аз ин 450 ҳазораш хоҷигӣ об
КВД манзили коммунали шаҳри Меҳнатобод, корхонаи давши фарри обтаъминкунӣ ва канализатсияи ноҳияи Зафаробод, қаз пайдо шудагӣ ноҳияи Зафаробод, идораи пилоти беҳтоҷи замин ва обёрии Ноҳияи Мачо 100 000 сомонӣ, Ҷабор Расулов 386 000 сомонӣ. Ина кайро пардохт мекунем. То ҳазои солҳои пешина пеше гирифта пардохт кардем. Ҳала камтар чӣ кунем? Масъала гузоштан дар ки ба тезӣ ҳаллу фасл шавад. Вале сармоягузорҳо меомадагӣ буд, сети сармоягузор буд, кадом ҳолатҳои корбари рафтост. Ин қарзи бетон, қарзи умуман 11 миллионаш, ҳамин 20 миллион 11 миллионаш қарзи, қариб 12 миллионаш қарзи шаҳри Гулистон ҳамин ҳол. 12 миллионаш, 20 миллион. Исфара, тамохӯш, қарзи кӯна 2 миллион мондагӣ, хатти кӯшиш нест. Ин қарзи оҳиста-оҳиста ҳамкорӣ мана вайкади корхонаи дармисол кади имзо кардан, ҳозир ҳаҷми истеҳсол мешавад. Ин қарзҳои пӯштан дар пештари қарзҳо. Ин дар натиҷаи тафтишоту дигар биромдагӣ. Пештари роҳбарияту дигар кандаки ин қарз истодааст ку. Ина пӯштан дар кор умуман кам накарда, кор накардостин кам кардан. мушкилоти соҳаи сайёҳӣ вилояти Соғ, ҷалби сайёҳон ҳангоми пандемияи коронавирус ба вилоят, ташкили сомонаҳои махсуси сайёҳӣ ба хотири ҷалби сайёҳони хориҷӣ боз як масъалаи дигари шӯро буда, оиди он муфассалтар дар барномаҳои минбаъдии хабар маълумот хоҳем дод. гузориши Маҳсунашкурова, Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии хабар.